Kia K5 соли барориш 2011. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Қафош ба 4 паҳлоникои қафо. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, сентр замок, оиначош электроника, коробкаш автомат. Дута сиденияи пеша ба гирифт сидени. Mana инҷа боз наворотош, бортош компютер, мультирол, рӯлош лифт, пробегаш 130,000 км пробег. Калиташ стоп стар. Мани ҳолати салони мошин. Сиденияшам лифт дӯстон. Мани ҳолати салони қафои мошин. Сиденияи пеш лифт. Ҳам сиденияш кожни, чорни кожа. Бомаш панорама. Панорама бомаш. Мотораш 2, сӯзишвориш газ. Газаш расход дӯстон. Расходаш 12 литр ба 100 км мегардад. Манин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 100,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 897 89 88. Toyota Yaris соли барориш 2008. Мани ҳолати мотори, мани ҳолати мошин, мана дӯстон ҳолати берунаш. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш автомат. ва инҷа CD плеер дорад, монитор дорад дӯстон. ҳозир пробегашам мефаҳмем. мани ҳолати салон чӣ хеле ки дида истодаед? дар ҳолати хуб. мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.3, сӯзишвориш газ бензин. гази евро 4. расход чанд та газ киряко? газ киря? расходаш 8 литр газ ки 100 км мегардад дӯстон. мани ҳолати мотори мошин. мошин чӣ хеле ки дида истоде дар ҳолати хуби техникӣ. нархи мошин 65,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 707 80 10. Mercedes Benz 124 кузов соли барориш 93 дӯстон. мани намуди бернаи мошин. ҳуҷҷатош 1 солина. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 379,000 км пробег. мани ҳолати салони мошин боз ба инҷа люкам дорад. мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 2.5, сӯзишвориш дизел. расход чанд та? расходаш 8 литр 8.5 литр ба 100 км мегардад дӯстон. калитош рибка витосиям. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 35,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 789 01 00. Zafira Elegance соли барориш 2004. мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин.
ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, ойначош электроника, коробкаш механик, 2 сиденияи пеша багриф сидения, CD плеер дорад, монитор дорад, пробегаш 337 000 километр пробег. ва ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин дӯстон. сиденияш кожаный. мотор 1.8 Екатек, сӯзишвориш газ бензин, гази Евро 4. расход чанде? расходаш 10 литр газ гирӣ чанд мегардад? 90 километр мегашт дӯстон. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 63 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 761 50 54. сешка элеганс, соли барориш 95. мани намуди берунаи мошин. мани намуд аз қафои мошин дӯстон. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер нораст, центр замок, пробег 185 000 километр пробег. ҳолати салони қафои мошин дӯстон. сиденияш лахтагин, лекин аввали сидениё рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ. мотор 1.8 сӯзишвориш газ бензин, гази Евро 4. расходаш 10 та газ киди то 100 километр мегардад. бисосиян мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 802 33 00. опел караванҷи, соли барориш 99. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробег 225 000 километр пробег. 1.6 мотор. мотор 1.6 бисосиян хаёзи бо аз наздик нишон медиҳем дӯстон. мани ҳолати салони қафои мошин. мани шторкаҳои қафош мана. мотор 1.6 расой сӯзишвориш газ бензин. расходаш 10 та газ киди 90 километр мегардад. мани ҳолати мотори мошин. ёдовар мешавем ҳуҷҷатош 1 сола мебошад. нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 755 59 54.